дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати қариб 200 нафара бо шумули роҳбарият ва омӯзгорону кормандони донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз сохтмони бузурги аср, калонтарин иншооти гидроэнергетикии Тоҷикистон, нерӯгоҳи барқи обии Роғун боздид ба амал оварданд. Тасмими мазкур бобати ошноӣ пайдо намудани зиёиён, адибону нависандагон ва шоирону дигар эҷодкорон бо корнамоиҳои баҳодурони Роғун аз тарафи раёсати донишгоҳи миллии Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуд. мусаллам аст ки раванди корҳои бунёдӣ дар иншооти нодири муҳандисӣ, нерӯгоҳи барқи обии Роғун тасхиркунанда буда, иштирокчиёни тадбири саёҳати таърихӣ иқдоми бунёдгузори Роғун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро беназир хонда, ҳар амали созандагии ҳайати бузурги коргарон ки зиёда аз 14 000 нафарро ташкил медиҳад, намунаи волову нотакрори меҳандӯстиву худогоҳии миллӣ арзёбӣ шуд. воқеан ҳам ин нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз он шаҳодат медиҳад ки ин ҷасорати пешвои муаззами миллат аст. он ҷасорате ки пешвои муаззами миллат мардуми тоҷикро, миллати тоҷикро аз рӯзи аввал то имрӯз сохтанд, давлат бунёд карданд ва имрӯз поягузори миллати тоҷик ин пешвои муаззами миллат ҳастанд ва дар баробари ин имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки дар ин иншооти бузурги аср ҳудуди 14 000 кормандон ба кори худ саргардон ҳастанд. ин ибтикороти бевоситаи кумитаи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аст. воқеан ҳам бо дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат мо имрӯз аҳли зиё, кормандону устодони донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун ташриф овардем. ҳайати меҳмонон аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар 3 гурӯҳ ҷудо шуда бо роҳбаладии муҳандисону мутахассисони нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо рафти корҳо дар қидаҳои гуногуни сохтмон ошноӣ пайдо карданд. зимни муаррифии ҷараёни бунёдкориҳо оид ба раванди сохтмон ва ҳар амали бунёдкорӣ дар ин нерӯгоҳ маълумот дода шуд. зикр гардид ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли фаъолияти сиёсии худ соҳаи энергетикаро афзалиятнок шумурда ба тараққиёти он аҳамияти махсус медиҳанд. воқеан ҳам кишвари мо ки дорои захираҳои азими нерӯи барқи обист метавонад дар таъминоти ҳам дохили худ ва ҳам тамоми минтақа нақши калидӣ дошта бошад ва барои пешрафти иқтисодиёт заминаи устувор гузорад. ҳамаи мо бевосита аз наздик ин мӯъҷизаҳоро мушоҳида мекунем. дар ҳақиқат ноби Роғун ин беназир аст ва дар ҷаҳон яке аз бузургтарин он нерӯгоҳҳои оянда мавҷуд хоҳад буд ки аз ҳама лиҳоз барои аҳли башар манфиат дошта метавонад. ин нерӯгоҳи нангу номус аст, нерӯгоҳест ки агар ба таърихи заминаи лоиҳаҳои он нигоҳ кунем, аз солҳои 30 оғоз мешуд, аммо шаҳри истиқлол меваи истиқлол аст ки танҳо бо шарофати истиқлолият, танҳо бо шарофати кордонию роҳнамоии пешвои муаззами миллат мо мушарраф шудем ки ин номро ноби Роғун, нерӯгоҳи барқи обии Роғунро бунёд созем. ростӣ мо дар бораи Роғун танҳо аз саҳифаҳои матбуот, саҳифаҳои китобҳо, тавассути радио ва телевизион маълумот пайдо карда будем. дар борааш бисёр шунида будем, аммо чӣ тавре ки мегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан. имрӯз вақте ки мо ба ин даргоҳ омадем, воқеан ҳам бори дигар шоҳиди он шудем ки ин махзани нуру зиёст. воқеан як маконест ки тамоми Тоҷикистони моро аз буда зиёдтар, зеботару муҷаллотар мегардонад. ҳамчунин мо қариб пайваста дар бораи дилрабоиҳои табиати зебои Тоҷикистон сухан мегӯем, аммо имрӯз бори дигар шоҳиди ана ҳамин зебоиҳо, ана ҳамин накҳати нотакрор шудем. дар ҳақиқат вақте ки мо ҳар як қисмати Роғунро тамошо карда истодаем, ин нерӯгоҳи бузургро ба қувваю матонати ҳам коргарон ва аз ҳама муҳимтар ба сиёсати хирадмандонаи роҳбарияти боломақоми кишвар бори дигар боварӣ ҳосил кардем. барои дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созанда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста талош намуда истодааст ва маҳз заҳматҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки Тоҷикистон имрӯз дар соҳаи энергетика ба дастовардҳои бузург рӯбаро гашт.
در ادامه عملی سازی تأمین استقلالیت انرژتیکی، سرور دولت محترم امالی رحمان در راه رسیدن به این زینه‌ها از خود قهرمانی بزرگ نشان دادند که شایسته تحسین است. دلیل قطعی این سیاست سازنده احیای بنیاد نیروگاه برق آبی راغون میباشد. بنیاد این انشاءات عصر را پیشوای ملت عرصه ناموس و ننگ دانسته خود همچون تشبثکار اساسی ساختمان آن گشتند. ساختمان انشاءات نیروگاه برقی آبی راغون محصول اندیشه ها و ابتکارات بی‌نظیر و بی‌مثل منیر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان است. این حقیقت بی‌بحث هر یک ما را وادار می‌سازد که در این کارزار ننگ و ناموس، میدان زحمت و شرافت، مکانی که هزاران متخصصان تربیت می‌یابند و کمال می‌رسند و به مثل این نیروگاه و دیگر نیروگاه‌ها را عزم ساختن و بنیاد کردن می‌نمایند. وظیفه‌دار می‌نماید که هرچی بیشتر برای به هم آمدن در افاده بنیادسازی و بنیادکاری راغون باید که همگان سهم گرفته کید به کید و پهلوی همدیگر باشیم. هیئت آموزگاران و کارمندان دانشگاه ملی تاجیکستان اثنای شناسایی کارنمایی‌های فرزانه فرزند ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان را راهنمای نسل‌ها به سوی آینده درخشان سرزمینی اجدادی ارزیابی کردند. لازم به ذکر خاص است که نیروگاه برق آبی راغون که بنیادگری آن سرور دولت محترم امالی رحمان میباشند، ابتکاری بی‌نظیر بودن نتیجه سعی کامل و عزم و تلاش‌های خسته‌ناپذیر پیشوای ملت میباشد. این انشاءات بزرگ عصر و کاخ نور و ضیا رمز همبستگی و وحدت ملت بوده در دل و دیده مردم تاجیک جای گرفته است. راغون برای ملت ما نه تنها نور و ضیا بلکه برکت و فراوانی و محبت و احترام همدیگر را عطا فرموده است.